Раҳим Продакшн. Ма дарвозабон. Ҳафта барои шумо пешниҳод. Масалан тай чолат мебинам, касбу корат мебинам, кишту корат мебинам. Санача съёмка кардам, ин ҷома ман дия хеле ҷуги кард дорам. Мебахшӣ? Мухлисон мебахшед. Дуруди зиёд тамошобинони канали Раҳим Продакшн. Умедворам сиҳатманду пирӯзу саломат ҳастед. Пеш аз ҳама ба ҳар яки шумо тани сиҳат дар ҳамеша орзу дорам. Ҳоло мо яке аз мавзеъҳое ки тамоми туристон ва тамоми сокинони ҷумҳур дар ин ҷо орзуи дидорашро доранд, дар Норак қарор дорем. Хайр, дигар чизе гуфтанӣ надорам, боқӣ сухан ба ҳазрати Қош, Раҳим Продакшн, яке аз хонуми зебое ки моҳтобу офтоб барои ҳусни ин ҷангу ҷидол дорад, инчунин Ҷамшедҷон шабу рӯз бедор аст. Зара бо тахаллуси Тара. Хайр, муҳтарам Қош, суханро бо муҳтарам Хушалӣ метиҳем. Хушалӣ Аҳмад раҳмат, ҳазор раҳмат. Зара бошӣ. Шумодам ҳазор раҳмат. Акай Раҳимҷон, ташаккури зиёд барои суҳбата ба ман додан. Яке ака садқа чавам, мо нонхӯр шудем, хидрест ки прямой сар кардӣ ки мо нахӯрем амира. Не ки айма да ахсез, ман ира қадим сабой мегирам. Ҳатто дар вақти ҷангам мехӯрӣ. Шӯхӣ мекунем. Салому дуруди худро ба тамоми мухлисони ҳаҷвханда ва мухлисони канали Раҳим Продакшн мерасонам. Мо имрӯз баъди сафари ҳунарӣ ба вилояти Хатлон ва ноҳияҳои вилояти Хатлон баргаштем. Аввал монда шудем дар назди баҳри Норак, истироҳат дорем ва мозгҳои худро качат качат кардастем ки барои шумо мухлисо ҳаҷмҳои беҳтарин беҳтарин эҷод кунем. Акай Раҳим ҳила ҳила хича қапидестай. Ака бо чӣ реклама кунем? 100% шурӯъ мекунем, бародаро, зинда бошем. Ҳазор раҳмат калон. Ин барои он хотир буд ки хостем аз рафти навор барои шумо каме бошад пешниҳод кунем ва ин кӯшиши мо барои кулли мардуме ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастанд ва мардуме ки дар карантин шиштанд, аз ҳама навигариҳои Тоҷикистон мехоҳанд ки бохабар бошанд ва тамошо кунанд. Ҳазлу шӯхиҳои беҳтаринро барои шумо иншоаллоҳ ҳар шоми ҳафта барои шумо пешниҳод. Масалан ҳавед овозаш хуб леки чӣ надорад? Сулуқ надорад. Хай, ин апай Зараҷон ягон чӣ гуфтанӣ? Баъд бахшиши зиёд, ягон ҷои навора, ягон ҷои навора намебирем. Мақсад чиста барои бародарон азиза ягон чӣ гуфтанӣ? Не, гӯш кунем, фақат дар бораи ҳазл ҳазл мегем, дар бораи мухлисони санъат худои шумо ҳамаро нигаҳбон бошад. Фақат ҳазл ҳазл. Каскаи моро худованд нигаҳбон бошад. Каскаи шумо. Хай Зара, бардорош агар не чақи чақиш кунем. Каскаи шуморо ҳама кас. Овай, эй, овай. Мухлисон набинанд ки апай Зара шиша бардорак шуда. Не, шиша. Ҳамин шишаи чи мерси Баку ҳаста, яъне ки лимонад ҳаст, яъне ки пива ё? Не, охи. 0,99 фоизаш чи охи? 101 фоизаш. Ови зардори газдора. Мухлисои азизу арҷуманд, тамошобинони футбол. Ози ман ба дарвозаи Қош мезанам ду гол. Ман дарвозабон. Баъд ками Қош мара дарвоза карде шумо. Биё айсар мегирем, оли бем. Як, ду, се. Ай, правои кира бридан намешавад. Еҳо! Салом алайкум, дуруди бепоён ба тамошобинони азизи гиромӣ қадр ба канал. Айса. Фақат дар бораи канал мезанем. О! И ака мара таруба шом қабул мекунам, уи шапа кара чо реклама лагам. Куҷо та кисои қабул мекунам? Не, ҷо. Рафтем, Хушалӣ рафтем. Азоби саг. Хушалӣ рафтем. Бева, ай пештар ки шуморо механдонем. Не, не, ман мехезам. Ай пушт нест. Ай пушт нест. Не, серьёз. Гап зан охи. Салом алайкум ба мухлисони ҳаҷвханда. Дарвозаро нигоҳ кун. Ба канали Раҳим Продакшн обуна шавед. Ногуфта намонад ки ман муҳтарам Қош ҳастам. Пешакӣ дар мухлисои азизе мегӯм ки аҳамият натен. Ман бо давои тоза данам хеле 40 та чапоти ду гӯспанд боша қати кош мехӯрам. Барои ҳамон мақсад ки шумо ба ҳазур иштиётон қатима якҷоя. Шумо чақчақ кардан прямой эфир буда. Бале. Аҳамиятен дуруст калимаҳои ҳамин аҳамиятен на вазн дорад, на қофия. Қофия чия? Қофия маънош ки варақ нанависагӣ. Як чиза мери баробарӣ бояд. Не, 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 акаи гапа нагӯ, ҳама гапҳои ман мегӯм, ҳар китоб. Пад китоби ту сеқе нависам. Хай, дӯстони азиз, Худо нигаҳбон. Ҷанбаз кардӣ? Не, охи ман худам кор. Баъзе инҷи мусобиқа байни санъату чи, ҳаҷро меравад. Зараҷон. Ина хама ҳамроҳам раққоса дорам, ки инҷа мана духтарам тамошо кардам. Раққоса нагӯ ба Худо, мухлисо фикр накунанд ки ман раққоса. Дар тамоми маршрутка мера тамошо кардам. Дар тамоми маршрутка, транспорт, дар метро, дар дури туалет, туалет ҳама ҷо. Хайрат ки дар велик нест. Дар берун, дар мактаборо, дар бозороро, дар микрофонҳои мошино. Прямой эфир. Ина меоз ман гап занам, ҳама мефаҳмам. Ҳама мефаҳмам. Эй, оча ман бугӯ ки нон нахарам, ман ай меҳмонӣ ҳастам, валлоҳ харида. Очаҷон, нон ор нахар, ман ай Кангир та ай вилояти Хатлону Кӯлобу Босо ялича нон овардам. Рафтем ба ҷои саҳнача съёмка кардам, бугӯ ин ҷома ман дида хиёли ҷугӣ кард, нонам. Рост мегам. Ака аз тоне прямой эфир рафтам. Прямой эфир, прямой эфир мегӯ. Прямой эфир б. Тамошобинои азиз, то ин қадарш айсар то қайчине. Акай Раҳим, ҳамин прямой эфир рафтестан. Ира дар ҳама ҷо тамошо мекунад? Дар ҳама ҷо, дар телевизор, дар пешка, духовка, холодильник, туалет, оғил, баня, любой ҷо. Маршрутка, маршрутка, шабакаҳои телевизионӣ. Ҳама ҷо дор. Шит, значит, ҳозир ман гап занам холагиҳо дидесан? Даже мумкин ҳозир инҷа да очата, момата, холата, амата ҳама ҳамаша тамошо дорад. Очаҷон, орд нахар. Фикр на ҳамаш дурӯғ буда. Вилояти Хатлон рафтем, ма да мардум линча линча ноном доданд. Гӯшт овардем. Майли акаҷон, ҳозир мо ишам мегирем, майли ижра ҳазор раҳмат, Худо муфаззил Худо хуша питон кунад. Ана ина ҳозир сабабша акам нақл мекунад. Ман вилояти Хатлон саҳнача съёмкакунӣ рафтам, ҳанами ҷелака пӯшидам. Ай ус омадан да ҳама ҳамсоя бачаҷон бо биё, бачаҷон мирмад, хуш омадӣ. Дар ҳаққи мо дуо гуфтан, ай ман линча линча мара нон доданд. Ба фикру мара шинохтанд. Ман намедонам мумкин. Қош. О тура шинохтанд. Ба фикру кадом гузаштаҳои мо ягон муле калон будаге, а? Не, медонӣ тура чӣ хел шинохтанд? Вақте ки шумо ис наомаден, линча линча нон доданд. Баъд медонӣ мара чӣ гуфтанд? Чӣ гуфтанд? Гуфтанд бечора ҳамин ҷоги ҷуги бачаи худ. Ман ин ҷомаи дирдагия пӯшидам дар саҳнача боз кардам, вале хиёл мара ҷугӣ кардям. Хиёли ҷугӣ кардан, инра дидам, бо хиёл кардан зани ҷугиао мега чӣ тари гуфтӣ? Ну набутен чӣ? Хонадор фолут мебинам, ҳолут мебинам. Не, соҳибхона я нунум буте, фолут мебинам, ай таи чолут мебинам, ай касбу корут мебинам, ай кишту корут мебинам. Ай таваққи ордут мебинам. Ҳама ҳазлу шӯхӣ аст, шӯхӣ мекунем бародарои азизу гиромиқадри мо. Садқаи қадамҳои шумо шавад. Ба прямой эфир хуш омадед. Лекин бовар кунед, медонед чӣ? Ба Худо ака ин аз шӯхӣ берун, аз ҳаҷ берун идем. Ана мин ноне ки инҷа фаровониай, қасам, ами қадарша ман медонам ки шукронаи анами ватан, шукронаи анами истиқлолият, шукронаи як зарра хоку оби анами ватан мекунем ака ба Худо. Тамоми дунё ҳозир дар як дарду алам гирифтора, не ки шукронаи Аллоҳ ватани мо ҳамин дардо дурай. Нони фаровониай. Ҳазорон бор шукр. Ягон хона мо инам бовар кунем вилояти Хатлон тамоми ноҳияву шаҳрҳоро гаштем, ҳамон дар вилояти Хатлон омадем. Хонае набуд ки зиёда ай 10-15 нон рӯбарӯ мондагӣ набошад. Зиёдтӣ карда то. Барои ҳамин шукрона мекунем, шӯхӣ мекунем. Ана ба дил нагирен, гапҳои хуб хуша ба дил гирем, безебоша ҳар тера дриғ Дайраи Норак да баҳри Норак хута бизана бирава. Просто ҳамаш як ҳазл, як суҳбат барои шумо. Раҳим Продакшн.